Дуруду салом ва раҳмати илоҳӣ ба хонадони ҳар нафари шумо, тамошобинони муҳтарам. Шавкати Муҳаммад дар хидмататон ҳастам ва барномаи хабарии таҳлилии Паём Ньюзро тақдиматон мекунам. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. Ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон Кумитаи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистонро ғайриқонунӣ эълом кард. Ба имзо расидани созишномаи ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирон аз ҷониби Владимир Путин, раис ҷумҳури Русия, ва нигаронии коршиносони тоҷик. Як зани сокини Чоркӯҳ аз тири қирғизҳо маҷрӯҳ шуд. Раҳматилло Зоиров, раиси ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон, дар як муроҷиати дигар ба раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон Кумитаи марказии интихобот ва райпурсиро ғайриқонунӣ хонд ва ба ислоҳи он даъват кард. Дар муроҷиатномаи раиси ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон гуфта шудааст, ки шиносоӣ бо қонунҳо нишон медиҳад, ки ҳайати қаблии Кумитаи марказии интихобот ва райпурсӣ ғайриқонунӣ барҳам дода шуд. Аниқтараш, он ҳоло тибқи қонун амал мекунад ва ҳайати нави Кумитаи марказии интихобот ва райпурсӣ 7 нафар ба таври ғайриқонунӣ интихоб карда шуд. Яъне ҳайати ҷории Кумитаи марказии интихобот ва райпурсӣ, ки аз 7 нафар иборат аст, барои ташкил ва гузаронидани интихобот дар моҳи декабри соли 2019, 1 марти соли 2020 ваколати қонунӣ надорад. Ин мазмуни онро дорад, ки 1 марти соли 2020 интихобот баргузор намегардад, агар Кумитаи марказии интихобот ва райпурсии нав тибқи амали қонунгузорӣ аз нав интихоб нагардад. Раҳматилло Зоиров мегӯяд, дар фаъолияти Маҷлиси намояндагон оид ба қабул ва татбиқи ин қонунҳо мутаносибан бо иштироки раисҷумҳури Тоҷикистон ва раиси Кумитаи марказии интихобот ва райпурсӣ 5 қонунвайронкунии Ҷумҳурии Тоҷикистон содир карда шудааст. Раиси ҳизби Социал-демократии Тоҷикистон изҳор медорад, ки ба вакилони Маҷлиси намояндагон ва узви Кумитаи марказии интихобот ва райпурсӣ бояд имкони мулоҳиза кардан ва пайдо кардани хатогиҳои дар қабул ва татбиқи ин қонунҳо дар ин 2 рӯзи охири соли 2019 ва 2 рӯзи соли нав, яъне соли 2020 додан лозим аст, то ба раисҷумҳур ҳисобот омода ва пешниҳод кунанд. Раҳматилло Зоиров мегӯяд, баъди аз пайи ислоҳ шудани парлумон асосҳои худро барои ин хатогиҳо нашр хоҳад кард, ки Кумитаи марказии интихобот ва райпурсӣ ҳамчун як сохтори ғайриқонунӣ фаъолият мекунад, ки ҳуқуқ ва ваколати идораи интихобот дар Тоҷикистонро надорад. Ин хатогиҳоеанд фавран барои қонунӣ гардонидани фаъолияти Кумитаи марказии интихобот ва райпурсӣ ҳадди аксар то 15 январи соли 2020 бояд ислоҳ карда шавад. Маҳмурод Одинаев, ҷонишини раиси ҳизби Социал-демократии Тоҷикистон, дар суҳбат ба Паём дар бораи ин ки онҳо чӣ гуна ба дафтари Кумитаи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон рафтанд ва онҳоро дар он ҷо қабул накарданд, ба мо нақл кард. Пеш аз шурӯъ шудани яъне ки комиссияи интихобот барои мушаххас кардан, мо ҳамроҳи устод Раҳматулло Зоиров, яъне ки ба суроғаи комиссияи интихобот рафтем, албатта пайдо кардем. Баъд аз ворид шудан ба бино, аз тарафи навбатдори худи ҳамон бино, прапорщики кумитаи амният, аввал саволу ҷавобҳои мушаххас кардем, то ин ки маълумот пайдо кунем ё нафари масъулро пайдо кунем. Нафаре омад бо номи Абдухолиқ буд, хато накунам, ҳамроҳи устод мешинохтаам. Салому алейк кардану каме қисса карданд, ки яке аз масъулон, як ҷавон писаре омад, устод Раҳматулло Зоиров худашон шинос кард. Ман гуфтам, устод, нахоҳ шуморо нашиносам. Яъне ки барои маълумот пайдо кардан муроҷиат кардем, ки мо ҳамин хел ҳодиса қати омадем, мехоҳем хатӣ ва дастраси мо фармоед, пешниҳод кунед. Баҳонаҳои гуногун қатъи гуфтанд, ки касе дар ин ҷо ҳоло нест, ин бино нав таъсис дода шудааст. Вақте ки мо, албатта, ман мерасонам иддаои шумоя ё дастӣ рафта ба ҷои шумо, яъне ки ба дафтари шумо дастӣ ҳуҷҷатҳоро бурда мерасонем. Лекин ишора ба нафари дигар кард, посбон кард, ки инҳоро аз дари бино, яъне ки пеш кун, ронда кун. Ин амалҳои онҳо ишора қатъи ба мо маълум шуд. Рости гап, як каме як танбеҳ доданӣ шудам аз ҷиҳати фалсафаи ақл, хирад, лекин боз худама доштам. Устод ишора ба ман карданд, ки хайр, ҳаволаашон ба Худо. Чунин маълум буд, ки албатта пеш аз ҳама ин бино, ин комиссияи интихобот дар барои мо баста аст, бо ҳадафҳои гуногун намехоҳанд моро қабул кунанд ё рӯи хуш диҳанд, ё мо низ иштирок кунем. Албатта, ҳадаф як аст, фармон як аст, ғараз як аст. Ҷомеа инро бояд дарк кунад, бояд донад, ки мо содиқона хидмати мардумро карда метавонем, бо кадом воситае ки набошад. Ёдовар мешавем, ки вакилони парлумон охири моҳи октябри имсол раис ва аъзои нави Комиссиони марказии интихоботро, ки аз тарафи раиси ҷумҳур пешниҳод шуд, бебаҳс тасдиқ карданд. Мақомот иддао карданд, ба фарқ аз интихоботҳои қаблӣ, ин дафъа намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ, ки ҳадафҳои худро дунбол мекунанд, балки афроди беҳизб шомили комиссион шуданд. Ин дар ҳолест, ки ба ҳайати ҳафтнафарии Комиссиони марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон, ки ба гуфтаи мақомот афроди беҳизб ва бетараф ҳастанд, дасти кам се узви ҳизби ҳокими Халқи Демократӣ: Мағфират Хидирзода, Муистон Азизова ва Носирҷон Салимӣ таъин шуданд. Пештар ҳамаи ҳизбҳои сиёсии Тоҷикистон ба ҷуз аз ҳизби Социал-Демократ дар комиссион намоянда доштанд. Владимир Путин, раис ҷумҳури Русия, рӯзи 28 декабр қонуни федералиро дар бораи созишнома барои ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони тоҷик имзо кард. Ин созишнома моҳи апрели имсол байни Душанбеву Москав ҳосил шуда, дар оғози моҳи декабр аз тарафи президенти Тоҷикистон тасдиқ ва баъдан аз сӯи Шӯрои Федератсияи Русия тасвиб гардида буд. Ҷониби Тоҷикистон бовар дорад, ки иҷрои созишнома шароити будубош ва кори муҳоҷиронро дар Русия беҳтар мегардонад. Ҳоли ҳозир муҳоҷирони тоҷик аз бархурди номуносиби мақомоти Русия, мушкили сабти ном ва гаронии андозу нархи иҷозатномаи кор, яъне патент, ва набудани нафақа шикоят доранд. Бар асоси созишномаи нав, корфармоён дар Русия вазифадор мешаванд, ки муҳоҷиронро сабти ном кунанд, масъалаи бимаи тиббӣ ва ҷои хобу хӯроки онҳоро ҳал намоянд. Мақомоти Тоҷикистон дар навбати худ вазифадор ҳастанд талабгорони корро тибқи дархости корфармоён ба Русия фиристанд ва пеш аз сафар маълум кунанд, ки онҳо таҳти пайгарди байналмилалӣ ҳастанд ё на. Каримҷон Ёров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия, рӯзи 29 декабр гуфт, аз он нигарон аст, ки дар Тоҷикистон бо истифода аз созишнома метавонанд муҳоҷиратро ба монополия, як сохтор ва ё ширкату афроди алоҳида табдил диҳанд. Бастани чунин шартномаҳо ба нафъи муҳоҷирон умуман нест, чунки дар гузашта мо медонем, ки ҳукумати Русия бо ҳукумати Узбакистон ва Қирғизистон чунин як шартномаҳо баста буд ва аз тарафи ҳукумати Узбакистон ва Қирғизистон, аз тарафи ширкатҳои шахсӣ ва инчунин вазоратҳои меҳнати ин ҳукуматҳо ба Русия коргарон оварда шуда буданд, муҳоҷирон оварда шуда буданд. Қисми зиёди онҳоро ҳуҷҷатҳояшонро корфармоён гирифтанд ва надоданд, як қисми дигар аз онҳо гурехтанд ва ба мо муроҷиат карда буданд ва мо барои бозгашт ба ватан ба онҳо мусоидат карда будем. Як тарафи манфӣ ин аст, ки ҳатто дар сурати дохил шудани Тоҷикистон, Русия метавонад дар оянда, вақте ки агар патентро аз байн барад, метавонад ки чунин аз ин фишанг истифода барад, ба мисли фишанг, ва хоҳони он шавад, ки муҳоҷирони тоҷик танҳо тариқи шартнома Бо воситаи Вазорати меҳнати Тоҷикистон ё корхонаҳои хусусие, ки литсензия шояд аз Вазорати меҳнат ё аз ҳукумати Тоҷикистон гиранд, ба Русия оварда шаванд. Гуфтанӣ ҳастам, ки мувофиқи ин шартнома Тоҷикистон вазифадор аст, ки шаҳрвандони худро то ҷои кор оварда расонад, тамоми маблағро худ пардохт кунад ва аз тарафи Русия, ширкатҳои Русия, онҳо бояд ки бо ҷои хоб, кор, маош ва суғуртаи тиббӣ ба онҳо пешкаш карда шавад. Ва гуфтанӣ ҳастам, ки худ як фикр кунед, ки ҳукумати Ӯзбекистон тасмим гирифтааст, ки ба иттиҳоди гумрукӣ дохил шавад. Вақте ки ба ин иттиҳод дохил шавад, аллакай Русия муҳтоҷи муҳоҷирони тоҷикистонӣ намешавад ва шояд хостгоҳ, боз ҳам мегӯям, ки хостгори омадани шаҳрвандони Тоҷикистон танҳо тариқи шартнома шавад, ё ки ҳатто агар ки Тоҷикистон ба ин иттиҳод надарояд, боз ҳам аз ин фишанг истифода барад ва маҷбур кунад, ки ҳукумати Тоҷикистон ба ин иттиҳод дарояд. Аз ин хотир гуфтанӣ ҳастам, ки барои муҳоҷирон ягон беҳбудӣ намеорад. Ба ҳар ҳол, мо медонем, ки солҳои шӯравӣ донишҷӯён, мактаббачагон, ҳатто худи ман чанд сол омадам дар тобистон, вақти таътил, чунин як анъанае буд, чунин як корҳои шартномаӣ буд, ки ба ин ҷо омада, кор карда, маблағи муайяне гирифта мерафтанд. Вале мутаассифона ҳозир аз рӯи он ки мо дидем, ки ин шартномаҳо чӣ хел байни Русия ва Ӯзбекистон ва Қирғизистон кор мекунанд, гуфтанӣ ҳастам, ки умуман шояд кор накунанд, чунки мо медонем, ки ҳукумати Русия он шартномаҳое ки мебандад, дар асл ягонтаи онҳоро риоя намекунад ва ба ваъдаҳои кардааш ҳам вафо намекунад. Гуфтанист, ҳар сол садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон дар ҷустуҷӯи кор ба Русия мераванд. Ҷониби Тоҷикистон шумораи онҳоро беш аз 400 ҳазор нафар ҳисоб кардааст, мақомоти Русия беш аз 1 миллион нафар. Ҳафтаи гузашта сафири Русия дар Тоҷикистон гуфт, то охири сол пулҳои фиристодаи муҳоҷирон ба кишвар ба 3 миллиард доллар хоҳад расид. Акнун чанд хабару рӯйдодҳо аз расонаҳои дигарро ҳамкорам Сафия Воҳидова гузориш медиҳад. Бонки миллии Тоҷикистон сабаби наҷоти ду бонки қаблан бузурги кишвар, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонкро шарҳ дод. Бонки миллии Тоҷикистон мутмаин аст, ки барҳамхӯрии ин бонкҳо ба иқтисоди кишвар зарари ҷуброннопазир ворид мекард. Мутахассисони Бонки миллии Тоҷикистон мегӯянд, зери таъсири буҳрони глобалии молиявӣ иқтисодӣ дар солҳои 2014-2016 чанд ташкилоти қарзии кишвар, аз ҷумла ду бонки асосии он, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк, бо мушкилоти ҷиддии молиявӣ рӯбарӯ шуданд, ки дар натиҷа ба муфлисшавии онҳо оварда расонд. Мутахассисони бонк мегӯянд, барҳамдиҳии ин бонкҳо эффекти доминоро ба бор меоварад, ки дар натиҷа барои иқтисоди кишвар авоқиби вазнин медошт. Пеш аз ҳама ин гурези саросарии сармоя, яъне маблағи амонатгузорон, ва муфлисшавии дигар ташкилотҳои қарзии бузург мебуд, ки ба низоми қарзии кишвар зарбаи шадид ворид месохт. Онҳо таъкид мекунанд, ки он замон бинобар буҳрон ба ҳукумат ва Бонки миллӣ лозим омад аз эффекти вокуниши занҷиравӣ пешгирӣ кунад, ки метавонист ба бадшавии вазъи молиявии бонкҳову дигар ташкилотҳо ва тезу тунд шудани вазъи иҷтимоӣ ва аз дастравии боварии мардум ба бонкҳо оварда расонад. Гуфтанист, охири соли 2016 ҳукумат барои наҷоти ин ду бонк 3,3 миллиард сомонӣ кӯмак ҷудо кард. Дар Бонки миллӣ мегӯянд, дигар ин ду бонк бонкҳои асосии кишвар нестанд ва вазъи молиявии онҳо ба суботи молӣ таъсири чандоне надорад. Гуфта мешавад, мавқеи ин ду бонкро бо оҳистагӣ бонкҳои дигари вазъи собиттар дошта касб карданд. Охири моҳи соли ҷорӣ раҳбари Бонки миллии Тоҷикистон Ҷамшед Нурмуҳаммадзода ба вакилони парлумон гуфт, ки иҷозатномаи ин ду бонк бозхонд намешаванд, чун кам-кам вазъи онҳо беҳтар мешавад. Дар натиҷаи сӯхторе, ки шаби гузашта дар бозори Саховати шаҳри Душанбе рух дод, се ошхона: ошхонаи Сафо, собиқ Ҳоҷиён, ошхонаи Сомониён ва ошхонаи Наврӯз ба коми оташ рафтанд. Сӯхтор ҳудуди як соат идома доштааст. Расонаҳо аз хисороти ҷиддии Сафо ва Сомониён ва қисман сӯхтани ошхонаи Наврӯз хабар медиҳанд. Тибқи иттилои манобеи гуногун, ошхонаи Сафо ба муфтии Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдуқодирзода тааллуқ дошта, аз тарафи бародараш идора мешуд. Қаблан дар ин ошхона маводи мухаддир пайдо карда буданд, ки баъдан сару садоҳо хомӯш шуд ва маълум нагардид, оё касе ҷазо гирифт ё на. Бархе биноҳои воқеъ дар паси ин се ошхона низ қисман зарар диданд. То ҳол сабаби сӯхтор эълон нашудааст ва маълум нест, он аз кадоми ин ошхонаҳо сар задааст. Дар наворе, ки ба дасти Паём расид, дида мешавад, ошхонаи Сафо комилан ба коми оташ рафтааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон гуфтааст, ки сӯхтор соати 02:25 оғоз шуда, масоҳати 1500 метри мураббаъро дар бар гирифтааст. Нӯҳ мошини сӯхторхомӯшкунӣ, ки аз тарафи ин ниҳод сафарбар шудааст, тавонистанд давоми як соат сӯхторро хомӯш кунанд. Кумита инчунин иттилоъ додааст, ки комиссияи махсус таъсис шуда, сабабҳои оташсӯзӣ ва ҳаҷми хисоротро маълум мекунад. Таиба Сафарова, сокини 24-солаи деҳаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯҳи Тоҷикистон, ҳаммарз бо деҳаи Коктоши вилояти Ботканди Қирғизистон, аз тири силоҳи шикорӣ маҷрӯҳ шудааст. Иқбол Илёсзода, сухангӯи шаҳрдории Исфара, дар сафҳаи фейсбукиаш изҳоротеро нашр кардааст, ки бар асоси он ҷавонзани тоҷик аз тири ҷониби қирғизҳо маҷрӯҳ гардидааст. Таиба Сафарова тақрибан соати 9:45 аз хона барои овардани об баромада, ҳадафи тири камони шикорӣ қарор гирифт. Тир аз хонаи Файзулло Назаров, сокини деҳаи Коктоши Қирғизистон, холӣ карда шудааст, омадааст дар иттилоияи нашркардаи Илёсзода. Ҷабрдида ба беморхонаи шаҳрии Исфара интиқол дода шудааст. Чолпон Бердиқулова, як намояндаи ҳукумати Ботканд, дар суҳбат бо бахши қирғизии Радиои Озодӣ эҳтимоли даст доштани сокинони Қирғизистонро дар ин ҳодиса рад карда гуфтааст: шаҳрвандони Қирғизистон ба ин ҳодиса ҳеҷ рабт надоранд. Феълан мақомоти марзбонии Тоҷикистон ва Қирғизистон ин қазияро расман шарҳ надодаанд. Ман Сафаров Нуъмонбой Урмонбоевич, санаи 29 декабр тахминан соати 10 қатъи кендаям кӯча об баромадем, ки вақте ки кенда омада об дида субуд, аҳ шуд, мебинам овози яроқа, мебинам хонаи Назаров Файзулло як кали қирғиз гирехтам лаба. Баъд кендаям баргаштан надоништ, овардам хона мондум, ба и пара бирондум, қирғиз неста. Мақомоти Украина ва ҷудоиталабони тарафдори Русия дар шарқи ин кишвар рӯзи 29 декабр ба табодули боздоштшудаҳо ва зиндониён оғоз карданд. Дар ин бора дафтари раёсати ҷумҳурии Украина хабар дод. Дарья Морозова, ба истилоҳ омбудсмени ҷудоиталабони зери ҳимояти Русия, низ ба расонаҳои Москав гуфтааст: табодул шурӯъ шуд. Интизор меравад, ҷониби Украина 87 нафар ва ҷудоиталабон 55 танро озод кунанд. Аммо як рӯз пеш Владимир Зеленский, раиси ҷумҳурии Украина, гуфт, феҳристи афроде, ки бояд табодул шаванд, ниҳоӣ нашудааст. Аҳтам Чийғоз, қонунгузор ва узви ҳизби президенти пешини Украина Петро Порошенко, рӯзи 29 декабр ба хабарнигорон дар Украина гуфт: «Дар ин ҷо табодули зиндониёнро намебинам, ман таслим шуданро мебинам», ва илова кард: «Ман дар ин ҷо истодам, то бо ҳузури худ бигӯям, ки бо чунин тарзи табодули зиндониён шадидан мухолиф ҳастам». Рӯзи 9 декабр дар ҷараёни гуфтугӯи сулҳ дар Париж байни Украина, Русия ва Фаронсаву Олмон назарҳо дар бахши табодули зиндониён тақвият ёфт. Ҳадафи ин гуфтугӯҳо поён додан ба низои панҷсола дар шарқи Украина аст. Зеленский рӯзи шанбе дар суҳбат бо хабарнигорон табодули зиндониёнро мушкилтарин маъмурияташ дар соли ҷорӣ донист. Ин дуввумин табодули боздоштшудаҳо ва зиндониён дар 4 моҳи охир байни Украина ва Русия ва ҷудоиталабон аст. Инҷо ба поёни барнома расидем. Тамошобинони арҷманд, ба шабакаи мо обуна шуда, аз муҳимтарин масъалаҳои доғи рӯз ва хабару рӯйдодҳо бохабар шавед. Пахши тугмаи лайк ва зангуларо фаромӯш накунед. Хоҳишмандем, ҳар рӯйдод ё ҳодисаеро шоҳид шудед, лутфан ба навор гиред ва сабти онро ба рақами мо 49 15 16 46 15 947 тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Имо ё Telegram фиристед. Барномаҳои дигари мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи payom.net қобили дарёфт аст. Бо умеди дидор дар рӯзи дигар, Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.